саволи навбатӣ: оё шавҳар ба пули коркардаи занаш ҳақ дорад? оё зан метавонад чӣ тавре ки хоҳад пулашро ба бародараш ва ягон каси дигар диҳад? дар ислом нигаҳбони молия вазифаи мард аст. ҷанбаҳои оила пеш аз издивоҷ вазифаи падар ва бародар аст ва баъд аз издивоҷ вазифаи шавҳар ва писар аст, ки бояд сару либос, манзил ва ғайраро дар бар мегирад. дар ислом зан ба кор ниёз надорад, аммо агар мехоҳад кор кунад, аммо ҳар коре ки мекунад бояд дар доираи шариати исломӣ бошад. вай набояд ба ягон кори ҳаром машғул шавад. агар зане кор кунад, балки тамоми пуле ки ба даст меорад барои худ нигоҳ дорад. ба вай лозим нест ки барои оилаи худ ягон пуле сарф кунад. агар хоҳиши худаш метавонад онро ба хешовандонаш бидиҳад, аммо ҳеҷ кас ӯро маҷбур карда наметавонад, зеро дар ислом вазифаи мард аст нигаҳ кардани оила.